салом алейкум бародарои азиз. Як бародар аз мо хоҳиш кард ки дар бораи ҳамин бародармо видео кунам. Хурмов Фозилбек соли таваллудаш 1968 будай. Аз санаи 10 майи соли 2024 аз шаҳри Екатеринбург беном нишон мешавад. Охирон бор ай ҳамин Екатеринбург Краснодар касе кораш файрод мекунад, мега ки ман Краснодар кор намерам, ба ҳамин беном нишон шудага ягон кас намедонад дар ки ҷо қарор дорад. ҳам Краснодара кофтан, ҳам мақсад Екатеринбурга кофтесиян, тамоми аделоро ҳама ҷора проверка кардан, дар ягон ҷо нест ягон маълумоташ. И бародармон аз ноҳияи Қабодиён аз ҷамоати деҳаи Қиёд будай. мегӯям пеш раиси маҳалла кор мекард дар ҳамон деҳашон. беҳад инсони хуб будай, бо ҳамон мардуми ҷошон хай таърифу маҳшар карданша. худованд аки дар ки ҷое бошад соҳ саломат пайдо шавад. ҳозир ман дар ин ҷо суратҳоша мондан мегирам бародарои азиз. ҳам суратҳои камтар давраҳои бачагиша мебинам, ҳам суратҳои ҳозираша мебинам. хоҳиш аз ҳамаи шумо кадом нафарое ки ҳамин бародара дар ягон ҷо дида боша ё медонад дар ки ҷо буданша, дар рақамҳои дар ҳамин поён будагӣ нависона. ин рақамҳои фарзандоша, ҷияноша, мардуми маҳаллашон ҳамашон кофтесиянша. алло ёру мададгортон. умедворум видеоро лайк мемонем, падилитса мекунен ва дар комментария суханҳои бениҳоят хуб менависонен. дашном намекунен, ҳақорат намекунен ва дастгирӣ мекунен ин видеоро. алло нигаҳбон.